баҳси ҳамешагии футболӣ ин ҳамавақт оиди ки беҳтарин бозингар ба ҳисоб рафтанаш мебошад. мо имрӯз беҳтаринҳои майдони сабзро аз ҳар қитъа ба шумо пешкаш мекунем. бале, аз 7 қитъа беҳтаринҳоро интихоб хоҳем кард. албатта Антарктидаро аввал як сум мегузориму аз Амрикои Ҷанубӣ оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди тачфут. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. бешубҳа аз Амрикои Ҷанубӣ Лионел Месси беҳтарини беҳтаринҳо ба ҳисоб меравад. фарқ надорад соли гузашта, 10 сол пеш ё дар умум. бозҳарвониаш дар мунтахаби Аргентина ва қаҳрамонӣ дар Купа Америкаву ҷоми ҷаҳон ин гуфтаҳо тасдиқи худро мегиранд. дар ҳар ду мусобиқа маҳз ӯро беҳтарин бозингар эълон карданд ва шаке нест ки ӯ аз Амрикои Ҷанубӣ низ нобиға ба ҳисоб мераваду касе муқобилият нишон нахоҳад дод. акнун ба дигар қитъа меравему каме ба фикр мезанем. Африқо. Муҳаммад Салоҳ айни ҳол бешубҳа беҳтарин аз Африқо ба ҳисоб меравад. новбаста аз мавсими бад доштани Ливерпул, ҳамлагари мисрӣ корашро бо маром идома дораду рекордшиканӣ мекунад. барои дар топ будан Салоҳро қайд мекунем, вале агар беҳтарин бозингари африқоӣ дар айни замонро қайд кунем, пас ин Виктор Осимхен мебошад. ҳамлагари нигериягӣ ин мавсим дар серияи А олӣ бозӣ дорад ва шояд кафши тиллоиву беҳтарин бозингари мавсим дар Италия эълон гардад. албатта ки бо Скудетто ҳатто имкони қаҳрамонии ӯ бо Наполи дар Лигаи Чемпионҳо низ ҳаст. агар кор ин хел ранг гирад, пас дар охири мавсим ӯро дар муддаиёни тӯпи тиллоӣ низ мебинем. вале ӯ бояд бо беҳтаринҳои Аврупо мубориза барад. дар бораи Аврупо ки қайд кардем, мавзӯъро идома медиҳем. кори Килиан Мбапперо дар финали ҷоми ҷаҳон дида бисёриҳо ӯро беҳтарин интихоб мекунанд. медонед чӣ? мо аз ин хулоса норозӣ нестем. эҳтимолан Мбаппе Лигаи 1-ро бо беҳтарин голзан шуданаш ҷамъбаст мекунад. тими миллиашро ҳам то ба финали ҷоми ҷаҳон бурд ва кафши тиллоиро соҳиб гашту тӯби нуқрагиро ҳам гирифт. ягона нафаре ки аз ӯ беҳтар буд, ин аз Амрикои Ҷанубӣ Месси мебошад ва дар Аврупо Мбапперо беҳтарин номидан дуруст ҳам ҳаст. боз нафаре ҳам аст ки бе ҷоми ҷаҳон ҳам аз худ дараки калон дода истодааст. номи ӯ Эрлинг Холланд мебошад. он ҳама ҳунари Холландро дар ин мавсим дида ӯро ба рӯйхати беҳтаринҳо шомил кардан кори дуруст мешавад. ӯ ҳама рекордҳои голзаниро ин мавсим шикаст ва то анҷоми расмии мавсим боз якчанд рекордҳоро ба номаш сабт мекунад. ӯ ҳоло требле дар Аврупо накардааст, вале бо эҳтимоли зиёд беҳтарин голзани Англия, Лигаи Чемпионҳо ва дар умум Аврупо мегардад. агар ӯ ба Сити кӯмак кунад ки аввалин ҷоми худро дар таърих соҳиб шаванд, пас ӯро мо бо тӯпи тиллоӣ ҳам хоҳем дид. вале барои қаҳрамонӣ дар Лигаи Чемпионҳо ӯ бояд нафареро аз Амрикои Шимолӣ аз сади роҳаш бардорад. ин ҳам Алфонсо Девис мебошад. аксаран ӯро беҳтарин бозингари Амрикои Шимолӣ меноманд ва шумо медонед чаро. ҳимоятгари мюнхениҳо солҳои охир бозингари калидӣ гашта истодааст ва беҳтарин буданаш ҳам аз назар дур намемонад. мо бояд ҳамватани ӯ Ҷонатан Девисро ҳам қайд кунем. Ҷонатан сутуни дастаи Лил гашт. ӯ ба даста кӯмак кард ки ПСЖ-ро шикаст дода қаҳрамон ва барандаи ҷоми Фаронса дар соли 2021 гардад. ҳарчанд имсол барои қаҳрамонӣ талош надоранд, вале ӯ инфиродан барои ба даст овардани кафши тиллоӣ кӯшиш дорад. айни ҳол дар болоҷои рӯйхат қарор дорад ва ин имкони беҳтарин барояш ба ҳисоб меравад. рӯйрост буданд дар кор ва дар лигае ки Месси, Мбаппе, Неймар ва ҳатто Лаказет қарор дораду ту беҳтарин голзан бошӣ, ин натиҷаи калон аст. ба ӯ ҷоизаро диҳед. ӯ олӣ бозӣ кард. баҳсҳо оиди беҳтарин бозингари Осиё низ зиёд аст ва вақте ки ин гуна суол шавад, бисёриҳо Сон Хин Минро интихоб мекунанд. ӯ аргументи худро дорад, зеро мавсими қаблӣ кафши тиллоии Премер-лигаро соҳиб гашт. агар гап сари ҳамин мавсим равад, пас бояд Кауро Митомаро интихоб кунем. оғози мавсим дар Брайтон барои Митома олӣ сипарӣ шуд. ӯ дастаашро ба полуфинали ҷоми лига баровард ва чиптаҳои мусобиқаи аврупоиро барои дастааш таъмин кард.
айни ҳол метавонад натиҷаи хуби голзанӣ ва беҳтарин нишонзани ҷопунӣ дар таърихи премер-лига ба ҳисоб меравад. Ӯ тамоман суръати кайҳонӣ касб кардааст. ҳунари ӯро дар ҷоми ҷаҳонам фаромӯш намекунем. ӯ нафаре буд ки ба ғалабаи муҳим муқобили Испания нақши калон дошт ва дар гурӯҳе ки қаҳрамони ҷаҳонам қарор дошт, ҷойи аввалро соҳиб шуданд. ҷопон беҳтарин дастаи осиёӣ дар ҷоми ҷаҳон буд ва метавонад бошад беҳтарин бозингар. Акнун ба қисмати мушкилтар меравем. Австралия ва Антарктида. аз Австралия танҳо Крис Вудро гуфтан зарур аст. ҳамлагари Форест аз Зеландияи Нав, чунки ин ном дар премер-лига ошно аст. ҳамчунин Аарон Мой ҳам бояд интихоб шавад. нимҳиматгари Селтик аз Австралия. ӯ ба Селтик барои қаҳрамоншавӣ кӯмак карду дар ҷоми кишвар ҳам ба муваффақият даст ёфта болоҷои ҷадвалро касб кард. Мой дар бозиҳо натиҷаи баланд дорад ва бо 17 гол ҳамчун нимҳиматгар беҳтарин ба ҳисоб меравад. барои мунтахаби Австралия ҳам дар ҷоми ҷаҳон нақши калон бозид. ӯ ҳама вақти имконпазирро дар майдон гузаронида то ба плей-офф рухат гирифт, дар ҳоле ки шонси баромадан аз гурӯҳи Фаронса, Дания ва Тунис надоштанд. дӯстон, дар канали мо обуна шавед ва мунтазири наворҳои ҷолибтарини футболӣ бимонед. То боздид.